Телефонои Redmi айни 1990 рубл. Моделои Redmi дар магазини Realphone арзон шудагиянд. Салому алайкум дӯстон, имрӯза навор дар бораи нархномаи Redmi меравад ки Redmi A14C, Note 14, Note 14 Pro ва Redmi Note 14 Pro Plus меравад. Агар видеоро то охир тамошо кунед, ман дар бораи нархномаи ҳамаш гап мезанам ва обзори кӯтоҳ дар бораи Redmi Note 14 Pro Plus мекунем ки можд бахтона ягон баҳрае бигирем. Телефонои Redmi, моделои Redmi сар мешаванд аз Redmi Note 14C, телефони буҷетни Note 14, Note 14 Pro ва Note 14 Pro Plus ки телефони Redmi Note 14 Pro Plus дар даруни комплектатсияш чихоли сиёҳ, блок, кабели оригинал ва зашитная плёнка заводской дар болои экранаш часпондагиаст. Дизайни телефонро ба шумо нишон медиҳам. Худтон бинед ки телефон чӣ хел дизайн дорад ва чӣ хел кор мекунад. Ҳамаша ба шумо гап мезанам. Note 14 Pro Plus мешавад памяти 8 ба 256 ва 12 ба 512 гига мешавад. Яъне процессорш игровое, метавонед даи ҳам игра бозӣ кунед, одамое ки игра бозӣ мекунад ва метавонед ки навигатор, чун навигатор истифода кунед дар такси ёки дар он намуд доставкое ки мошини қад шумо истифода мекунед. Метавонед ки дар доставка ҳам дар навигатор истифода кунед телефонро. Телефони Redmi Note 14 Pro Plus процессорш Snapdragon 7S Gen 3 мешавад ки Androidш i14 Android сар мешавад. Ва телефон боша 200 мегапиксел камера мекунад. Телефон CX пеш мебиёрад. Селфи камераш боша 32 мегапиксел. Экранаш плавни экран 120 Гц кор мекунад ки ягон муддат часпидан надорад. Ва телефон боша чӣ хеле ки дидесен 4 камера дорад, яъне ба мисли 4 камера камтар кругли омадагиай, якта спичка, сета дигаш камера мешавад ки дар панели камераш 12 ва 8 мегапиксел мешаванд телефонҳо. Экрани телефон аввалнои гаштагӣ, яъне дизайнаш стилни дизайн дорад. Ҷои зарядиякаш Type-C, колонкаш стереодинамика ҳамаи боло ҳамаи поён мехонад телефонҳо ва нархҳошон боша метавонед ки ба ҳамин нархҳо ай магазини Realphone харидорӣ кунед. Памяти 8 ба 156 ва 12 ба 512. Телефони Redmi Note 14 Pro боша памяти 8 ба 156 ва 12 ба 512 метавонед ки ба ин нархҳо харидорӣ кунед. Телефони Note 14 боша 6 ба 128, 8 ба 128 ва 8 ба 156 мешаванд ки метавонед ки ба ҳамин нархҳо харидорӣ кунед. Телефони Redmi Note 14C боша памяти 4 ба 128 ва 8 ба 156 мешавад ки нархҳошона худтон дидесен, метавонед ки ба ҳамин нархҳо харидорӣ кунед. Доставка боша ба тамоми областҳои Россия ва Тоҷикистон дорем. Дохили Москва да бошен, ташвиш накашен, то пеши методона доставка хоҳем кард. Агар шумо магазини мо омадани бошен, адреси мо дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный ва чорум магазини Realphone мешавад. Мо шуморо интизорем.